ҳарорати ҳаво дар кӯҳистоне ки дар баландии 3700 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст, хеле салқин мебошад. шамол бошад. дар давоми 24 соат ҳатто дар фасли тобистон ҳам лаҳзае қарор надорад. ин ҳама табиист ки дар он ҷое ки силсилаи кӯлу перияхҳо мавҷуданд, дар фасли тобистон ҳам ҳарорати ҳаво ба 0 дараҷа баробар мешавад. дар экспедитсияи навбатии маркази омӯзиши перияхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ки бо иштироки намояндагони Вазорати энергетика ва захираҳои об, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва маркази перияхшиносии агентии обҳаворшиносӣ дар ҳавзаи перияхҳои дарёи Сурхоб дар ноҳияи Лахш дар барномаи қаблии пажвок оид ба сохти геологии маҳал давраи яхбандии Лахш ки 100 000 сол пеш ба вуқӯъ пайваста боиси ташаккули перияхҳои ҳавза чун Ван, Ҷияху боз 600 перияхи дигар гардидааст, муҳаққиқон ба таври муфассал андешаҳои худро иброз дошта буданд. имрӯз бошад хатсари навбатӣ бо арзёбии ҳолати кунунӣ ба яке аз забонаҳои перияхи ба номи Саид Насафӣ мебошад, ки охирин маротиба дар санаи 14 июни соли 2025 рӯй додаву такрори он аз эҳтимол дур нест. саҳар ҳаят бояд омода шавад, вале хастагии чандрӯзаи мутахассисон аз кӯҳгардӣ аён аст. бештар ҳаят аз нафастангӣ ва сӯзиши дасту рӯй шикоят доранд. маълум ки нурҳои ултрабунавши офтоб дар ин ҷо хеле баланд асту бениқоб гаштан андаке ҳам хатар дорад. гурӯҳ ҳоло бояд ҷамъ шавад, вале чун рӯзҳои қаблӣ ҳама ходими илмӣ аз маркази омӯзиши перияхҳо Исмоилҷон Алиевро ҷустуҷӯ доранд, охир куҷо рафта бошад? хайрат ин лаҳзаро наворбардорамон Завқибек Зубайдов мушоҳида намудааст. азбаски Исмоилҷон дар озмоишгоҳи сифати оби марказ кор мекунад, ба хоҳишу талаби ҳамкорон ва ҳатто ҳушдорҳои намояндагони сохтори ҳолатҳои фавқулода нигоҳ накарда, дар давоми 3 рӯз беш аз 10 маротиб дар оби ин кӯлҳо обозӣ намуду хеле сарзанишаш ҳам карданд. дар дарёчаи перях аз ҳисоби вазни сабуки бадан об бурданаш ҳам қиссаи дигар аст ки Хайрият, директори марказ Навзириалло Шерализода худро ба об андохта наҷоташ дод. ҳоло ки ҳама дар ҷустуҷӯи Исмоилҷонанд, бо ин пайти мувофиқ Фарруху Субатло ба хаймаи ошпаз даромаданд. геофизики собиқадор Ганҷалӣ Шафиф онҳоро ба саф ҳозир шудан водор менамояд. ҳар як экспедитсие ки рӯ ба баландиҳо расипор мешаванд, ҳатман пеш аз рафтан албатта барои баданро ба баландии ҳаво ки дар он ҷо албатта фишурдаи атмосферӣ ниҳоят фишурда аст, аз шириниҳо истифода мебаранд. ҳамин гуна вақте ки шириниҳо истеъмол карда мешавад, нафастангӣ бартараф карда мешавад. ҳамин тариқ баъд як лаҳзаи шӯхиҳои саҳарӣ дигар ҳама ҷиддӣ борхалтаҳо дар Китов хатсайри навбатиро муҳокима менамуданд. як ҷоя меброем, мерем пеши ҳамон худи кӯлҳои рахнашаванда, аз ҳамонҷа шумо парвоз мекунем барои ба наворгирӣ. гурӯҳи якум гидрологҳо ҳамроҳи геологҳо шароитҳои ташаккулёбии перяхҳа мебинанд. шумо ба наворгирии фосилавии фазоиро анҷом медем ва гурӯҳи сеюм перяхшиносо таҳқиқота дар худи перях бевосита дар минтақаи забонаи перях анҷом медиҳанд ва бо дар назар дошти он ки мо намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода низ ҳамроҳӣ мекунанд, ин гурӯҳ барои мутахассисони ҷавон як курси саҳроии омӯзишӣ оид ба кӯмаки аввалия ва наҷот ҳангоми ҳолати фавқулодаи дар кӯҳ, минтақаҳои баландкӯҳ ҳам доир мекунанд. масофат то перяхи ба номи Саид Насафӣ аз қароргоҳи экспедитсия 6-7 километр аст. барои расидан ба перях 2 кӯҳи пастро убур кардан лозим меояд. шукуфоии гулҳоро дар ин лаҳзаҳо мушоҳида намудан басо рӯҳбахш мебошад ва кас ҳатто фаромӯш месозад ки ҳоло моҳи июл аст.
воқеан чӣ хеле ки мушоҳида мекунем табиати мо хеле зебо аст ва нотакрорӣ хеле зиёд дорад. аз он ки ҳар кадоми мо ба ин табиати зебои қаламрави мамлакат арҷ мезгӯрем, воқеан ҳам аз дӯстдории табиати ҳар кадоми мо дарак медиҳад. пиряхи ба номи Саид Насафӣ ҳарчанд ба шумоли пиряхҳои калонтарин маҳсуб наёбад ҳам, вале аз рӯи сохти ҷойгиршавӣ вобаста ба маҷрои обаш дар ҷумҳурӣ ягона мебошад, ки баъди ба он ҷо рафтан дар ин бора гуфта мегузарем. экспедитсия аз рӯи нақша ва хатсайр барои худ идома мекунад ва то рафт фишудаат атмосферика мешавад, вале мутмаин ҳастем ки аз рӯи нақша дар соати муқаррар гардида ба забонаи пиряхи Саидои Насафӣ рафта мерасӣ. ҳамин тариқ кӯҳпораи якумро гузаштем. дар идома бошад чанд нафар аз ҳайати экспедитсия вобаста ба нафастангии шадид барои худ идома дода натавонистанд. ба онҳо дарҳол кӯмаки тиббӣ расонида шуда тавсия доданд, ки аз сатҳи 4200 метр аз сатҳи бар дигар ба боло ҳаракат накунанд. чӣ илоҷ? аз ҳайати экспедитсия дар идома 2 нафар кам шуд. дар баландии 3800 метр аз сатҳи бар ҳанӯз гулҳо нашкуфтанд ва албатта баъд аз 10-15 рӯз мешкуфанд ва ин ҷо як ҳукми баҳорро мегирад, вале хеле кӯтоҳ, зеро ки боз аз моҳи август дар ин ҷо бориши барф хеле зиёд мешавад ва чӣ хеле ки мебинем сохти геологии пиряхи Саидои Насафӣ ки аз дур намудор аст, аз он шаҳодат медиҳад, ки иқлим дар ин ҷо барои ташаккули пирях хеле хос мебошад ва чӣ хеле ки мебинем тақрибан беш аз 1 километр забонаи пирях кӯтоҳ шудааст ва дар тарафи чапи маҷрои пирях бошад ҳанӯз ҳам барфҳо истоданд, ки мумкин то моҳи август онҳо пурра об шаванд ва албатта сатҳи табиати мазкур барои ташаккули пиряхҳо ва барои маҳфуз мондани боришоти барф аз мавсими боридани барф то боридани барф мавҷуд аст ва албатта ҳамин боис шудааст, ки дарёҳои мо албатта то андозаи сероб бошанд, вале тибқи иттилои муҳаққиқон дар давоми 40 соли охир ҳавзаи дарёи Сурхоб 20% обшораи худро аз даст додааст ва аз 593 пиряхи хурду калон ки дар ин ҳавза шурӯъ аз ноҳияи Рашт то ноҳияи Лахшро, ки қисмати қаторкӯҳи Пётр-1 ва қисмати қаторкӯҳҳои Ромид, Ҳоид ва Гармчашмаро дар бар мегирад, то рафт кӯҳишёби пиряхҳо ба назар мерасанд. Вале ба ҳар сурат чӣ хеле ки мебинем дар теғаи кӯҳҳо барфҳо хеле зиёд ҳастанд. Ин башорат аз он медиҳад, ки дар фасли зимистон дар ин ҷо қариб то 3 метр барф меборад. ҳоло тасмим гирифта шуд, ки аввал ҷои кандашавии забонаи пирях, ки боиси сели пиряхи охирон маротиба гардида буд, аниқ ва муоина карда шавад. беш аз чанд миллион мукаббобу сангушағал ва сангпораҳо дар санаи 14 июни соли ҷорӣ
маҳз аз ҳамин ҷо канда шудааст ва қаблан дар давоми 2 соли охир дар ин ҷо як кӯли пиряхӣ ба вуҷуд омада буд. вақте ба сохти геологии пиряхи мазкур менигарем, такя намудан ба илмҳои геология, метеорология ва гидрология хеле зарур мебошад, зеро ки дар тӯли даҳо ҳазор сол ҳаракати пирях дар чашм хеле намудор аст, зеро ки дар ин ҷо харсангҳои бистонагӣ ва зиёда аз онро хеле зиёд мебинем, ки онҳо бевосита аз хорасангҳое мебошанд, ки аз теғаҳои кӯҳҳои баланд, ки дар баландии 4200 нуқтаи аз ҳама баланд ва 4000 метр ҷойгир шуданд ва дар натиҷаи ҳаракат аз нуқтаи ғизогирии пирях, ки дар он ҷо мебинем маренаи барфҳои чандсола, ки то 100 метрро ташкил мекунад ва онҳо вақте ки ҳаракат мекунанд, албатта бо фишори сахти қабатҳои барфӣ харсангҳо ҳам канда мешаванд ва дар тӯли 10 солаҳои баъдӣ бошад, вобаста ба таъсири ҳаракати пирях бошад, қабатҳои марена чанд бор тагуррӯ мешаванд ва пиряхи ба номи Саидои Насафиро чун пирях хирсон ба пиряхи ҳаракаткунанда албатта шомил кардан зарур аст, ё дар ин феҳрист албатта ҷойгир мебошад, ки ҳамасола ҳаракат мекунад ва аз манзарае ки дар ин ҷо сохти пирях ба назар мерасад, ҳатто бе кӯмаки дастгоҳҳои ченкунанда ҳисоб кардан мумкин аст, ки масоҳати ғизогирии пиряхи мазкур то 6 километри мураббаъро ташкил мекунад ва дар идома бошад дар давоми 5-6 километри баъдӣ агар ки сатҳи пирях ҷойгир бошад, пиряхи мазкур 7-8 километр дарозӣ ва масоҳати он бошад беш аз 10 километри мураббаъро ташкил мекунад ва чихеле ки мебинем ҳолати таназзули он ба чашм маълум аст, вале боришоти барф ҳам дар қисмати болоӣ, яъне нуқтаи ғизогирии он ба ҳадди меъёр наздик мебошад. тибқи нақша барои корҳои моделсозӣ ва муқоисаи аксу наворҳои қаблӣ ва донистани ҳаҷми сели ва вуқӯъпайваста, ходими илмии маркази омӯзиши пиряхҳо Хисрав Кабудов ва мутахассисони агентии пиряхшиносӣ Амиршоҳ Ҳаёев ва Ҳизбуллоҳ Холзода корро дар ин ҷо давом доданду баъд ба тарафи кӯлҳои панҷуму шашум мегузаранд. гурӯҳи эҷодии телевизиони илм ва табиат хоҳиши зиёди ба забонаи пирях фуромада навойгирӣ карданро дошт, вале ҷиҳати бехатарӣ ба мо чунин иҷозатро надоданд. тақрибан баъд аз 2 соати ташхису муоина ва корҳои топографии саҳроии мутахассисон ба кӯли дуввуми забонаи пирях расидем. шакли ин кӯли пиряхӣ ба назарам ба истихроҷи майдонҳои зуҳуроти қиматбаҳо монанд буд. дарҳол аз дил гузаронидам, ки ҳамин кристалли ях ҳам қимати зиёд дорад. охир беҳуда обро манбаи ҳаёт нагуфтаанд? читаре ки мушоҳида кардем, ҳайати экспедитсия ба 6 гурӯҳ тақсим шуд, ки онҳо аз гидрогеологҳо ва аз корҳои метеорологӣ ва корҳои глиатсиологӣ иборат мебошад ва вақте ки чунин ҳолатро дар пирях мушоҳида мекунем, аз як тараф мегӯем, ки табиат худ наққош аст ва табиат чунин ҳолатро дар пирях ба бор овардааст, ки дар шафати якдигар ду кӯл истодааст, ки яке ранги сурх дорад ва дигараш бошад сабз аст ва ҳаминвора онҳо вобаста ба таъсири ҳарорат ранги худро дар давоми рӯз дигар мекунанд ва ҳатто мавқеи ҷойгиршавии он низ дар мавсим то охири сол шояд дигар шавад. Инро худи мутахассисон беҳтар медонанд, вале барои мо гурӯҳи эҷодӣ аз ҳама муҳими он буд, ки мо ҷоеро наворгирӣ кардем, ки пиряхи мазкур ба 2 ҳавзаи дарё тааллуқ дорад. як қисми маҷрои он ба дарёи Сурхоб рафта мерезад ва аз тарафи чап бошад, як қисми он ба дарёи Хингоб рафта мерезад ва тариқи дарёи Рангнов, ки мо қаблан 2 сол пеш онро наворбардорӣ карда будем ва чихеле ки мебинем
ба ҳарду ҷониб ҳам ташаккули дарё дар фасли тобистон маҷрои худро дорад. Аз 6 то 15 метри кубӣ дар як сония ҷорӣ мешавад, ки албатта барои ҳавза чунин ҳам миқдор об ки зарра зарра дарёҳо ташаккул меёбанд аҳамияти худро дорад. дар идома мутахассисон ба 4 тараф пароканда шуданд, ки ҳар кадоме вазифаи худро бояд ба иҷро мерасонид. дар ин лаҳзаҳо пайваста бо якдигар дар алоқа буданд. гурӯҳи ду ба алоқа бироед. гурӯҳи ду акай хусрав алоқа алоқа даем. дрона сар додаем. Распаков карафтетай координат гузорӣ. Дар кадом назди озирои кадом даем? шумо ҳозир дар куҷоем? назди кадом кул даем? мо қариби ду куле ки якҷоя шидестанд дар қариби ҳамуҷа. дар қисмати аввали забонаи пирях дута кӯлҳои калоне ҳастанд, ки онҳо ҳар сол ба таҷрибаи мо ба монанди ҳамин кӯл калон шуда истоданд ва соли гузашта чихеле таҳқиқотҳои мо нишон доданд он кӯлҳо якҷоя шуда истодаанд ва имсол аллакай онҳо ба якҷоягӣ расид, чунки соли гузашта 4 метри дигар боқӣ монда буд дар болои ҳамон кӯлҳо. таги кӯлҳо ба якдигар аллакай пайваст буданд. ҳозир гурӯҳи дуюми мо дар қисмати ҳамон тараф дронро омода карда истоданд ва онро сар медиҳанд ва маълумотҳои пурратар ва дақиқтар ба мо мегиранд. имкони гурӯҳи мо то унҷо рафтанро дорад? албатта ҳозир мо инҷоро ҷамъбаст карда ба поён мефароем ва он кӯлҳоро низ мебинем ва гурӯҳи дуро низ якҷоя мешем бо гурӯҳи дигар. охири ин пирахест ки 8 сол боз ногаҳону қариб ҳамасола яке аз кӯлҳояш канда мешаваду то 17 километр ба соҳили дарёи Сурхоб ҳаракат мекунад. дар доираи экспедитсияи мазкур ки бо иштироки намояндагони вазорати идораҳои марбута ташкил гардид, ҳамчунин мутахассисони вазорати энергетика ва захираҳои об ҳузур доранд, ки онҳо раванди ташаккулёбии об, ба қайдгирии рафти об ва ҳамчунин мутахассисони агентии обҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ иштирок доранд, ки онҳо бевосита шароитҳои гидрологии пиряхи мазкурро арзёбӣ менамоянд ва ҳамчунин муҳаққиқони маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон дар раванди гузарондани экспедитсияи мазкур таҳқиқотҳои гидрологии ташаккулёбии оби худи пирях, обе ки аз пирях ҷорӣ мешавад ва шароитҳои гидрологии худи кӯлҳои пиряхӣ арзёбӣ мегарданд ва ҳамчунин аз ҷониби марказ муҳаққиқоне ба ин экспедитсия сафарбар шуданд, ки дар омӯзиши шароитҳои геодинамикӣ, равандҳои хатарноки геологӣ саҳми арзанда доранд, бисёр натиҷаҳои хуби илмӣ доранд ва ин муҳаққиқон ҳама дар маҷмӯъ ба экспедитсияи мазкур сафарбар гардиданд, ки мо дар ҳоли ҳозир битавонем ки дар оянда арзёбии ташаккулёбии минбаъдаи пиряхро пешгӯӣ намоем. азбаски пиряхи ба номи Саид Насафӣ роқабати ғавси пирях пӯшонидаасту кӯлҳо дар солҳои аввал ба таври ноаён пайдо мешаванд, муҳаққиқонро ҳоло зарур аст ки ҳар як мавқеи кӯли ояндаро аниқ намоянд. ин ҳама барои натиҷагирии баъдӣ басо зарур мебошад. натиҷаи мушоҳидаҳои саҳроӣ онро нишон медиҳад, ки дар натиҷаи таназзулёбии мана қисмати миёнаи пирях дар ҳоли ҳозир мана ҳамин қисмат дар фуруравӣ қарор дорад ва пас аз 2 сол ба камаш инҷо ташаккулёбии кӯлҳои болои пиряхӣ ба вуҷуд меояд ва тибқи мушоҳида ва арзёбиҳое ки мо дорем вобаста ба хусусиятҳои геодинамикии пиряхи мазкур, 3 сол пас якҷояшавии ана ҳамин ду кӯли пиряхӣ метавонад ки ба вуҷуд биёяд ва ин боис мегардад ба пайдошавии
як хатари эҳтимолии селҳои перяхӣ ки дар қисмати поёнӣ деҳаҳои поёнӣ метавонад ки таъсири назаррас дошта бошад. ва ин арзёбие ки дар ҳоли ҳозир мо дорем, бештар умедворӣ аз онем ки ин арзёбиҳои мо амалӣ нашаванд, мушоҳида нашаванд, валекин ҳақиқат чизи дигар аст. табиат муносибати инсонҳоро агар ки мо нисбати табиат як қадам ба хубӣ қадам монем ва 10 қадам хубӣ мекунад, агар мо як қадаме гузоштем ки ба перях таъсири манфӣ расиду ба табиат, ӯ ҳам барои мо 10 баробар ҷавоб мегӯяд. ва таъсири ана ҳамун дар миқёси ҷаҳонӣ истифодабарии бемайлони захираҳои об, партофтани беҳисоби газҳои гулхонаӣ ва гарм кардани ҳарорати миёнаи бисёрсола дар сайёра боис мегардад ки дар ҳоли ҳозир масалан перяхҳо дар тамоми сайёра, хусусан перяхҳое ки дар ҳоли ҳозир мо мушоҳида мекунем, ба ин фаъолияти инсонҳо бо эътироз ҷавоб мегӯянд ки дар оянда метавонад хатарҳо зиёд шаванд. ва яке аз ана ҳамун ҳадафҳои асосии пешниҳодҳои ҷаҳонии пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон вобаста ба ҳифзи перяхҳои омӯзиши перяхҳо сарчашма мегирад ана аз ҳамин мушкилотҳо, яке на танҳо дар тоҷикистону минтақа, балки дар сатҳи ҷаҳонӣ ниҳоят зиёд гардидаанд. аз рӯи захираи барф, ғизогирӣ ва сатҳи марена мутахассисон ҳар як ҷузъиётро ба ҳисоб мегиранд. муассисаи давлатии маркази омӯзиши перяхҳои академияи миллии илмҳои тоҷикистон дар перяхи Саид Нафисӣ тӯли 4 сол мешавад ки экспедитсияҳои илмӣ баргузор мекунад ва дар ин муддати 4 сол ҳамасола рахнашавии перяхҳо дар ин ҷо ба қайд гирифта мешавад. ҳатто солҳое буданд ки то 4 маротиба 5 маротиба ин кӯлҳо рахна шуданд ва баъд аз мушоҳидаҳои мо маълум гардид ки кӯлҳо ба аксарияти вақт аз ҳисоби гармии зиёд, андозаи оби онҳо зиёд шуда баъд ба рахнашавӣ меояд ва ҳатто дар ҳолати буданд ки дар ҳолати ҳаракат кардани перях низ кӯлҳо рахна мешаванд. ва ҳама солае ки мо меоем ва ин ҷо мо мушоҳида мекунем ки ҳатто кӯлҳои нав пайдо шуданд, чуноне ки имрӯз шумо дидед кӯлҳои кӯҳна низ ҳастанд ки аллакай онҳо холӣ ҳастанд ва кӯлҳое ҳастанд ки дар ҳолати ғизогирии об ҳастанд ва он кӯлҳо дар гуфта метавонем ки дар солҳои баъдӣ яъне ба кандашавӣ омада мерасонад ва забонаи ин перяхе ки мо қарор дорем худи забона қариб 7 километрро ташкил медиҳад то минтақаи ғизогирии перях ва дар қисмати болои ин перях ба ду қисмат ҷудо мешавад. қисмати ғизогирии онҳо ба ду гурӯҳ тақсим мешаванд, аз дасти чап ва аз дасти рост. аз дасти рости он қариб ба баландии 4500-4600 метр қарор дорад, аз дасти чапи он низ ба ҳамин баландиҳо қарор дорад. ин вақте дар ҳолати об зиёд мешавад, он кӯлҳое ки ҳастанд ба худ дошта наметавонанд ин обро ва канда мешаванд. аз ҳамин ҳисоб хисорати зиёд дар ноҳияи лағш ба қайд гирифта мешавад. мутахассисонро зарур аст аз рӯи талаботи илмҳои криосфера ба саволҳои гуногун ҷавоб ёбанд. перях дар ҳолати таназзул имкони захираи ғизоро то чӣ андоза дошта метавонад? сарфи солонаи обшорааш ба чанд метри мукааб мерасаду ба чанд фоизи масоҳаташ баробар аст? сатҳи кристалшавии барф дар перях дар чанд сол ба амал меояд? тартиб додани ҷадвали ҳарорати мавсимҳои сол, эҳтимоли донистани хуруҷи навбати селҳои перяхӣ ва муайян кардани нуқтаи насби дастгоҳи огоҳикунандаи эҳтимоли хатарҳои баъдӣ. дар раванди гузарондани корҳои омӯзишии комплексӣ дар перяхи Саид Нафисӣ муайян карда шуд ки ташаккулёбии селҳои перяхие ки санаи 12 июн ба қайд гирифта шуд дар натиҷаи канда шудани кӯлҳои перяхӣ ба вуҷуд омадааст. чуноне ки натиҷаи мушоҳидаҳо нишон медиҳад, раванди ташаккулёбии перяхи Саид Нафисӣ аз равандҳои гляциологӣ дида дар он бештар равандҳои геологӣ ба қайд гирифта мешаванд, яъне ки чуноне шумо мушоҳида кардед, мо дар
3.5 километре ки болои пирях таҳқиқот гузаронидем, асосан бо ҷинсҳои кӯҳӣ пӯшонида шудааст, яъне бо марена пӯшонида шудааст ва ин чиз раванди таназзулёбии пиряхро метезонад ва кӯлҳои пиряхие ки дар ҳоли ҳозир ташаккул ёфта истоданд, инҳо дар раванди пайдошавии ҷараёнҳои зерипиряхӣ, ҷараёнҳои оби зерипиряхӣ бисёр саҳм доранд ва ин метавонад дар оянда боз ҳам барои ташаккулёбии бештари кӯлҳои пиряхӣ ва селҳои марбут ба пиряхҳо саҳм бигзоранд. дар давоми ҳамагӣ чанд рӯз амалӣ намудани маҷмӯи тадқиқотҳо басанда нестанд, азбаски пиряхи мазкур доимо аз тариқи аксҳои маҳворавӣ, зондиронии фосилавӣ ва тадқиқотҳои саҳроӣ 4 сол боз пайваста мавриди омӯзиш қарор дорад, феҳристи номгӯи тадқиқоти глятсиологиро пурра месозад. раванди таҳқиқоти гидрологие ки соли гузашта дар пиряхи мазкур баргузор гардид, чуқурии кӯли мазкур чанд буд? чуқурии кӯли мазкур соли гузашта 26 метр мо чен кардем ба воситаи чуқурии максималӣ. бале, чуқурии максималии он ба 26 метр мерасид ва чуноне ки ҳозир мебинем ин кӯл ҳам калон шудааст ва инчунин хатҳои сафеде ки ҳастанд онҳо қариб 3.5-4 метр аз соли гузашта онҳо ба 2 метр расида буданд. Сафеде ки ҳаст хиди ана ҳамон равандҳои ташаккулёбиё ки арзёбӣ гардидани чуқурии бештари кӯл дар пиряхи мазкур аз он шаҳодат медиҳад ки пайҳои ташаккулёбие ки ҳастанд, пайи об масалан дар кадом баландӣ қарор дошту, об чӣ гуна паст шид, хиди пайи таҳшинии об ки ҳастанд, ҷинсҳои кӯҳие ки дар таркиби ҷинсҳои майдадонае ки таҳшин шуданд, хиди ҳамун хатҳо аз он шаҳодат медиҳад ки ҳамин кӯл дар кадом сатҳ буд ва дар ҳоли ҳозир тибқи мушоҳидае ки ҳаст, ин кӯл на камтар аз 50 метр чуқурӣ дорад ва ташаккулёбии минбаъдаи он чуноне ки мана дар қисмати тарафи дасти рост мушоҳида мегардад, ташаккулёбии равандҳои селӣ аз ҳисоби обшавии барф, ҳамаи ҳамин мусоидат мекунад ба зиёд гардидани андозаи кӯл. Вақте ки об дар баробари ҳарорат, вақте ки дар байни ях об пайдо мешавад, ин яке аз омилҳои асосии об шудани пиряхҳо ва ин ана ҳамин обшавӣ дар оянда вақте ки вазн зиёд мешавад, ин фарзияи ман аст ки ин дар оянда метавонад ки ба ҷараёнҳои зериёбии пирях канда шуда ба поён ҷорӣ шавад. ҳатто ҳамун санге ки ҳозир мо мебинем дар лаби пирях қарор дорад, харсанг соли гузашта вай қариб 3 метр аз дуртар буд. даже дар аксҳо ҳастанд ки ҳатто дар аксҳо мушоҳида кардан мумкин аст ки чӣ қадар дур буд аз соли гузашта. бале соли 2024 яъне ки ба ҳисоби миёна 3 метр кӯл ба он тараф ҳаракат кард ва сешавӣ кӯл ва се шудааст аз як тараф, аз тарафе ки аслан пирях ҳаракат кунанда аз қисмати инамусан масоҳати кӯл калон шудааст. бале ҳам масоҳати кӯл калон шудааст, ҳам захираи обаш зиёд шудааст. чуқуришам зиёд шудааст. яъне ки аз ҳар ҷиҳат ташаккулёбии пиряхи мазкур, равандҳои гидрологии пиряхи мазкур аз он шаҳодат медиҳад ки хулосаи пеша ки арзёбӣ ҳамин аст ки дар оянда зиёд шудани ҷараёнҳои сели марбут ба кандашавии кӯлҳои пиряхӣ зиёд мегардад. дар фосилаи беш аз 50 километр дарёи Рагно баъд аз ҷорӣ шудан аз қисми забонаи тарафи чапи пиряхӣ ба номи Саид Насафӣ дар ноҳияи Лахш ба самти ноҳияи Сангвор майл намуда, тақрибан боз то 60 дарёи хурду калон ба он ҳамроҳ шуда, бо чунин суръати баланд ба дарёи Хингоб ҳамроҳ мешавад. дарёчаҳои тарафи рости забонааш бошад, як ҳиссаи хурдаш барои обёрии заминҳои мавзеи Лахш ва асосияш бошад, аз шафати деҳаи Сугат гузашта дар масофаи қариб 20 километр ҷорӣ мешаваду ба дарёи Сурхоб мерезад, маҷрое ки селҳои пиряхӣ маҳз аз ин ҷо то дарё сарозир мешавад. дар ҳоли ҳозир натиҷаи таҳлили маълумотҳои адабиётӣ мавҷуда аз он шаҳодат медиҳад ки солҳо қабл пиряхи мазкур ба ҳавзаи дарёи оби Хингоб обаш ҷорӣ мегардид ва ин пурра ба ҳавзаи дарёи Сурхоб
гузаронида шудааст ва ҳамчунин оби ин пирях ба мақсади обёрӣ истифода мегардад. Валекин дар ҳоли ҳозир маълумоти муфассал пас аз таҳқиқоти қисмати забонаи пирях ки кӯлҳои пиряхӣ ҳозир дар он ҷо мавҷуд ҳастанд ва эҳтимолияти яке аз фарзияҳои пешгирӣ кардани ташаккулёбии равандҳои хатарнок дар қисмати поёноб мо пас аз таҳқиқоти қисмати забона метавонем ки фикри худмона баён кунем. азбаски дар сатҳи ноҳамвори пирях дар фосилаи то 8 километр гурӯҳҳои мутахассисони якдигарро дида наметавонистанд, бояд аз муоинаи забонаи кандашудаи пирях ки дар он ҷо мутахассисон Хисрав Кабутов, Амиршоҳ Ҳаёев ва Ҳизбуллоҳ Холзода андармонанд, боиси хавотирии дигарон гардид. хусрав алоқа биро گوش میکنم. ҳозир аз ин тараф вақте ки бачаҳои кечаиси гидролого усу мегузаранд мо ай пушти ҳамон як нафара бошем. ها همون پشت یک نفره. набошад ҷои вохӯрӣ минбаъда дар ғоти ҳамин кулда вомехӯрем. خرشو قبول نه که با بالا بیاین با پیش نو بچه‌های چهارکسه بیاین که این پایان کم ترابری وای. ҳамин як нафарае ки ҳозир боло рафтааст аз пушти ҳамон имконият дорад. ها اونجا هم آرش خوشرویه همون این همینجا کم ترابری وای. همون بالا خطی بیاین همون چهارکسه شدگه. қабул мо 4 нафара инженер геологоро мегирем гидролого қатӣ ҳамун дар ғоти кулда вомехӯрем. дар ҳаёти экспедисия 2 нафар собиқадорони соҳа, геологи соҳибтаҷриба Абдусалом Аҳмадалиев ва мутахассиси соҳаи геофизика Ганҷалӣ Шафир дар баробари ҷавонон дар баландӣ беш аз 4000 метр аз сатҳи бар ба кори худ дар ин чанд рӯз идома доданд, ки барои муҳаққиқони ҷавон басо ибратомӯз мебошад. таҷрибаи кофӣ дорам ки ҳамин корро худам кунам, бояд ба ҳамин мутахассисони ҷавон ёрдам кунам ки ҳамин корро аз худ кунам. чунки ин кор кори ҳатмист, беин намешавад дар Тоҷикистон, чунки хавф хатар бисёр аст. воқеан ҳам бо таъсири тағйири иқлим ва нисбатан баланд шудани ҳарорати ҳаво пиряхи мазкур дар ҳолати таназзул қарор дорад. натиҷаи таҳқиқотҳо муайян намуд ки дар ҳоли ҳозир чуноне ки мушоҳида менамоем дар худи пирях аллакай дар қисмати миёнаи пирях ташаккулёбии кӯлҳои пиряхӣ ба вуҷуд омада истоданд ки ин ҳам далолат аз он мекунад ки дар пирях раванди таназзулёбӣ бештар шиддат гирифтааст ва рахнашавии ин кӯлҳо ба шакле ки аз болои пирях рахна шаванд аз эҳтимол хеле дур аст, зеро ки чуқурие ки дар ҳоли ҳозир кӯлҳо қарор доранд ин барои рахнашавӣ аз эҳтимол дур аст. валекин рахнашавии кӯлҳо ба тариқи зерипиряхӣ, ҷараёнҳои зерипиряхӣ ташаккулёбанда ниҳоят эҳтимолияти баланд дорад ва дар оянда метавонанд ки боз ташаккулёбии селҳои пиряхиро ба вуҷуд биёранд. сарфи назар аз пайдошавии кӯлҳои пиряхӣ ки нишони ноустувор гардидани забонаи пирях гардидааст, вале захираи азими кристалли ях касро ба андеша мебарад ки чӣ гуна роҳи обшавии босуръаташро гирифт. чуноне ки натиҷаи мушоҳидаҳои аввалия нишон медиҳанд, ташаккулёбии кӯлҳои пиряхӣ авҷ мегирад, зеро ки чуноне мушоҳида намуда дар қисмати миёна ва қисмати забонаи пирях аллакай шароитҳои
ташаккулёбии кӯлҳои пиряхӣ ба мушоҳида мешаванд. Ин равандҳо аллакай идома доранд ва ин метавонад ки дар оянда таъсири бештар дошта бошад. Ва хулосаи тамоми муҳаққиқоне ки дар экспедитсияи мазкур ҳузур доранд ва ҳамчунин муҳаққиқони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ки дар ин ҷо ҳузур доранд, мо дар якҷоягӣ арзёбии минбаъдаи ташаккулёбии равандҳои геодинамикӣ, равандҳои глясиологӣ ва гидрологии пиряхро арзёбӣ хоҳем кард. ҳамин гуна нақшаи корӣ дар қисми ғизогирии забонаи пирях ба охир мерасид ва чанд нафар муҳаққиқон бошанд аз саҳар боз дар кӯлҳои савуму чорум дар қисми забонаи пеши пирях аз тарафи рости он машғули кор буданд, вале барои рафтан то назди онҳо роҳ аз болои пирях хатарнок буд. ин яхе худи яхи тоза. یعنی غوثی و خیلی زیاد مشاهد باشد. аз рӯи мушоҳидаҳое ки ҳозир дорем, ғафси яхи дар ҳамин ҷо мавҷуд буда бештар аз 250 метрро ташкил медиҳад ва яке аз хусусиятҳои дигари ҷараёни ҳамин пиряхҳо дар натиҷаи сар шудан дар фасли замистон ин ҷинсҳои кӯҳӣ қабати болоиш сероб мешавад. ҳангоми яхбандӣ инҳо варамкунӣ ё намо варамкуниро ба вуҷуд меоранд ва равандҳои камдашавию динамикии мана ҳамин ҳаҷми қисмати болои ҳамин ях метавонад ба вуҷуд биёяд ки яке аз омилҳои дигари ташаккулдиҳандаи селҳои пиряхист, яъне ки барои ғизогирии худи селҳо аз ҳисоби ҷинсҳои кӯҳӣ ҳамин мусоидат мекунад. اگر که 250 متر باشد پس پیریخ در برابر در تنزل بودن لیکن باز میتواند که عمرش دراز باشد. пирях таназзул ёфта истодааст ва ин маънои онро надорад ки пурра нобуд шудааст. бинед мо дар болои ҳамин сангреғае ки мо омадем пурра зери ҳамин пирях аст ва ин пирях бо ҷинсҳои кӯҳӣ пӯшонида шудааст. дар ҳоли ҳозир барои арзёбӣ намудани ҳаҷми ҳамин пирях ки чӣ қадара ташкил медиҳад, то чӣ андоза обнокӣ дорад ва аз қисмати забона то қисмати кушодаи пирях дар моҳҳои август дар ин пирях таҳқиқотҳои геофизикӣ аз ҷониби академияи миллии илмҳои тоҷикистон гузаронида мешаванд ки он таҳқиқот муайян мекунад ҳаҷми яхи мавҷударо ҳам дар зери замин ва ҳам яхи кушодаро то чӣ андоза пирях мавҷуд аст ва чӣ қадар обнокӣ дошта метавонад ки дар минбаъда мо барои пешгӯӣ кардани равандҳои геодинамикии хатарнок имконият ба даст мебиёяд ки арзёбиҳо дурусттар, яъне пешгӯиҳое ки мешаванд дурусттар бошанд. якта чизе ки мана аз ҳисоби ҳамин ҳаҷм ташаккули ҳамин ҷо об ҷамъ шуд. ҳамин оби ҷамъшудагӣ дар натиҷаи он тараф вақте ки пастӣ шид, вақте ки холигӣ ба вуҷуд омад, ин об ҳаракат мекунад он ҷо мерад ва ӯ боис мешавад ба пайдошавии кӯли болои пиряхӣ. раванди ба шакли занҷира ҳаст. як раванд барои ташаккулёбии раванди дигар замина мегузорад. гурӯҳи ҷодии телевизиони илм ва табиат 4 сол боз қариб аз тамоми ҳавзаи пиряхҳои мамлакат барномаҳо таҳия менамудем, вале бори аввал ба 2 кӯли калони пиряхии ҳамшафат рӯбарӯ шудем. болои пирях якчанда кӯлҳои рахнашавандаи пиряхӣ ба вуҷуд омаданд ва ин ҳолат камтар нигаронкунанда аст ва дар оянда метавонад ки ин кӯлҳо ягон хатари ҷиддӣ ба миён биёрад.
алахусус ба инфраструктураи ноҳияи лахш ва дигар иншоотҳои давлатӣ. мутахассисон ба хулоса омаданд ки дар баъд аз пешниҳоди хулоса дастгирӣ меёбад гузарондани корҳое ки равона шуданд барои бозам аниқтар кардани таъсири ҳамин гуна кӯлҳои пиряхӣ ва роҳ мондани корҳои тадқиқотии муҳандисии геологӣ. агар чунин корҳо гузаронида шаванд ба манфиати кор мешавад ва бозам аниқтар хубтар аниқ карда мешавад ки то чӣ андоза ҳамин кӯлҳои пиряхӣ таъсир доранд. инчунин дар қисмати поёнӣ қисмати мобайни пирях мо аниқ кардем ки як ярчи на он қадар калон ба вуҷуд омадааст ки масоҳаташ тахминан аз 100 000 метри мураббаъ иборат аст ва ин ярч метавонад дар оянда хатара бод зиёдтар кунад. агар пеши роҳи оби ҷоришавандаро гирад метавонад хатари зиёдтар эҷод кунад. ба ҳамин хотир хуб мешавад ки бозам аниқтару бозам хубтар дақиқтар корҳо дар ҳамин пирях ба роҳ монда шаванд. дар идома муҳаққиқон бояд дар муддати хеле кӯтоҳ муайян менамуданд ки пиряхи ба номи Саид Насафӣ, пиряхи дар ҳолати таназзул ёфта ба гурӯҳи ҳаракаткунанда низ шомил мебошад. пиряхи мазкур аз рӯи натиҷаи таҳқиқотҳое ки дар он гузаронида шудааст то имрӯз ин ба категорияи пиряхҳои ҳаракаткунанда шомил аст ва ҳаракат намудан. масалан агар бо пиряхи хирсон муқоиса намоем, пиряхи хирсон ин пиряхе ҳаст ки дар баробари ҳаракат кардан то ин андозае ки дар пиряхи Саид Нафисӣ мо равандҳои геологӣ ҷамъшавӣ ба истилоҳ маренаҳоро ташинҳои пиряхӣ ё маренаҳоро мо мушоҳида менамоем, дар пиряхи хирсон чунин равандҳо ба мушоҳида намерасанд ва аз ҳисоби гармиро инъикос намудани хиди ях мо камтар таназзулёбии пиряхҳоро мушоҳида мекунем. аммо дар хиди ин пирях бошад аз ҳисобе ки ҷабиши гармӣ раванди ҷабиши гармӣ зиёд аст, пирях ҳаракаткунанда аст, мо аллакай таназзулёбӣ бо шиддат мушоҳида мекунем. худи ин пиряхро бештар мо на аз ҳамчун аҳамияти пиряхҳои ҳаракаткунанда як тарафи масъала аст, вале равандҳое ки пас аз ҳаракати ин пирях ба вуҷуд меоянд, аз он ҷумла ҳамин пайдошавии кӯлҳои пиряхӣ ки ба шакли силсилавӣ инҳо мусоидат мекунанд ба ташаккулёбии селҳои пиряхӣ. селҳои пиряхӣ дар навбати худ инҳо таъсир доранд дар қисмати поёноб ба инфрасохтори маҳал, роҳу ҷодда, маҳалҳои аҳолинишин хеле таъсири манфӣ доранд. ҳарчанд аломатҳои ҳаракаткунанда будани пирях кам ба назар мерасад, вале хуруҷи селҳои пиряхии пайҳам мутахассисонро водор намудааст ки дар мисоли ин захираи об ба бисёр саволҳои илми криосфера дар шароити тағйири иқлим, гармшавии ҳарорати ҳаво ва таъсири онро ба ҳавзаи пиряхҳо омӯзанд. айни ҳол мо дар назди яке аз кӯлҳои пиряхии пиряхи Саиди Нафисӣ қарор дорем. чӣ тавре ки мебинем аз тарафи дасти чапи мо марена
марена ҷойгир аст ва аз тарафи дасти рости мо ярч фаромадааст ки ин боиси куллан маҳкам кардани гӯем пиряхи кули пиряхӣ гардидааст ва чӣ тавре ки аз мушоҳидаҳои визуалӣ мо дида метавонем дар ин ҷо ду тарқиши дигар ба вуҷуд омадааст ки метавонад боз як ярчи дигарро хатари фаромадани як ярчи дигар шавад ва ин боиси пурра бастани роҳи кули пиряхӣ мегардад ва ин дар оянда метавонад ки бисёр ба сабабҳои гӯем селҳои пиряхӣ метавонад зиёд гардад. خب همین دو کله که هست آینده یک شدنش احتمال دارد در همین طرف این دو کله که در اینجا هست احتمالات یکجایشوی خیلی زیاد است. همین دو کله پریخی بله. در این صورت البته خطر کنده شوی خیلی زیاد است. این را ما در تحقیقات آینده میتوانیم معلوم گردونیم. ما باز رفته در مرکز باز از نوارهای کیهانی ما میتوانیم یک بار دیگر نظر کنیم، تحقیقات را گذرانیم. این از سببی گویم در ماه‌های ایون август вақте ки бисёр ҳарорати ҳаво гарм мешавад метавонад ки ба обшавӣ яъне пиряхҳое ки дар зери ин марена ҳастанд гардад ва фаромадани ярчро ба вуҷуд меорад. ҳарчанд барои якҷошавии ду кӯлҳоло вақт лозим аст, вале дар ин сурат хуруҷи сели навбатӣ ногузир мебошад. дар шароити рехтани маренаи дар ғоти кӯли аввал то андозаи сади сели пиряхӣ мегардад, вале дар давоми 2 соли баъдӣ чунин ҳолат ногузир аст. пас илоҷи воқеа чист? ягона илоҷ дар сурати боришоти барфи зиёд ва ба боло ҳаракат кардани қишри пирях метавонад ин хатари эҳтимолиро бо роҳи табиӣ аз байн барад. дарозии худи забона чуноне ки гуфтем қариб 7 километр мебошад ки ин яке аз забонаҳои дарозтарин аст ва болои он бо марена пӯшонида шудааст ва ин пирях ҳамавақт дар ҳолати ҳаракаткунанда аст, ҳамавақт ҳаракат мекунад, ин пиряхҳои набзонӣ ба дохил мешавад. боришоти барфӣ ки дар ин ҷо ба қайд гирифта шудааст, ҳар соли як маротиба муассисаи давлатии марказии омӯзиши пиряхҳо омада он маълумотҳоро ҷамъоварӣ мекунад ва нисбат соли 2022 аз 2023 каме зиёдтар буд. 2024 бале 2024 аз 2023 қисман камтар шудааст, оли 2025 дар моҳи август ба сентябр омада ва маълумотро дастрас менамоем. خب тақрибан дар нуқтаи ғизогирии пирях то чанд метр дар як мавсим барф мебошад? дар қисмати ғизогирии пиряхҳои Тоҷикистон алалхусус дар минтақаи Лахш то 2-3 метр қисмати ғизогирии он дар вақти аккумулятсионӣ дар вақти чен кардан ба қайд гирифта мешавад. агар ки боришот низ зиёд шавад, ғизогирии пиряхҳо низ зиёд мешаванд ва захираи обии ҷумҳурӣ низ дар минтақаи Лахш низ зиёдтар мешавад. аз ин ҳисоб ба мо хуб аст. ин пирях бар ду ҳавза тақсим мешавад, яке ба Хингоб, дуюмаш ба минтақаи Лахш ҷорӣ мешавад ва айни замон яке аз проблемаҳои асосии ин кандашавии кӯлҳои пиряхӣ аст ки бар минтақаи Лахш хеле хисоротҳои калон овардааст. ду рӯзи мушоҳидаи махсус дар пиряхи ба номи Саид Насафӣ дар баландии 4000 метр аз сатҳи баҳр қариб ба охир мерасид. дар рӯзи охирон аз чӣ бошад ки гузаштан аз об хеле осон буд. дар ҳамин ҷое ки шиновар Исмоилҷон Алиевро қариб буд ки об барад. дар табиати зебое ки ҳама сабзазор асту ҳатто барфҳои зимистона дар ҷоҷое пурра об нашудаанд ва кӯлҳои табиии атроф шояд ба кӯлҳои пиряхӣ гуфтан мехостанд ки орому ҳаловатбахш будан беҳтар аст аз он ки бо хуруҷи ногаҳонӣ аз байн рафтан чӣ суд бошад.
طبق تصنیفات گوناگونی عالمی بیولوژی تاجیکستان و همین گونه ساخت سطح که در این باره اکادمی حکمت صاریف مقاله های زیادی خیلی علمی نوشتن در آنجا آورده شده است که سطح قلمروی مملکت ما از 7 تصنیفات عبارت است که از بلندی بر از 270 متر شروع می شود و همین گونه تا 2449 متر ادامه می یابد. این حال باشد ما در تصنیفات 4 و 5 در بلندی 3700 متر از سطح بر قرار داریم که بیا که ماهی مرد اولی ماهی مرد در تصنیفات یکم که از 270 متر از سطح بر آغاز می یابد و این حال در اینجا اکنون فصل بهار شروع گردیده است و در ماه ایول گلها می شکفد و همین گونه 20 روز دیگر در اینجا شکوفایی ها ادامه می کند. در اینجا سبزه ها می رویند و باز از 15 اوگوست باشد در اینجا باریدن برف به نظر می رسد و 3 ماه در آمدن بهار البته از بلندی سطح می باشد ولی از جانب دیگر باز گوناگونی عالم بیولوژی و نوتکراری طبیعت ما را نشان می دهد. ما این طبیعت زیبا را در حال خود گذاشته به پایان رسیپار گردیدیم و زود با قفا نگریستن های هیئت اکسپدیسیا معنای آن را داشت که از تماشای این طبیعت زیبا باز بهره‌مند شدن می‌خواستند. بهترش در هیئت اکسپدیسیای نوبتی باز به این حوزه پیریخ‌ها آمدن لازم است.